قادر همجا پریدم میتونی؟ همجا پریدم میتونی؟ میتونم. خوب پر خوب پر کیو داد؟ هیچ که او دخترکو از رای آدم نمیسازن. چی؟ تو پدر نداری؟ نه مرا کوچم دختر مرا کوچم دختر دستی کلونه لغرنا دورا بله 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 اوچتا توی نقص کردیسی ها؟ با اوچت رفته بگو خیلی نمکی قادر ده بگم چی؟ خیلی نمکی با اوچت رفته میگم خیلی نمکی قادر ده میگم خیلی نمکی چی بیو با شرط کی اگر ها؟ اینجا چی گفت؟ چیکار میکنی اینجا؟ همی فیلم از فیلم بساز میگم ای چی سر کنم نمیدونم برای همی ای بیننده ها پرسیدستم با در اینجا میسازی؟ برا ترا در بیرون گروه انتظاره باید با دیهای پیته برین ای بچه کار یاد نگرفت 5 سال میشوه یادش میتیم барои ворид шудан ба дунёи офаридаи сайф раҳимзоди афардӣ гурӯҳи эҷодии мо азм гирифт ки ба маконҳои сабти филм сафар намояд. то расидан ба макони лозима вақт хеле зиёд аст. аз ин рӯ мо шуморо бо дигар нуқтаҳои ҷолиби филм ошно мекунем. رفتیم بگردین همه میگه همه باردو توبوتی بابوتایت شو میکنی میمری شو میکنی филми ҳунари ситораҳои сари танӯр дар лаҳзаҳои ниҳоят ҳасоси таърихӣ дар шароити тоқатфарсои филмофарӣ яъне соли 1991 бо азм ва иродаи матини як гурӯҳи филмофар бо мушкилиҳои хеле зиёд рӯи лентаи кино падид омад. филмномаи навиштаи сайф раҳимзоди афардӣ аз рӯи асари ҳамноми худ бо хушнудӣ аз ҷониби масъулини киностудияи тоҷикфилм пазируфта шуд. аммо барои сабти он дербоз коргардони мувофиқ пайдо нагардид. аз ин рӯ чандин сол филмнома ба гӯшаи фаромӯшӣ рафт. ҳамон шабу рӯз бахтиёр худойназаров сабти филми бародарро ба анҷом расонида буд ва нақша дошт филмномаи навиштаи афардиро ба риштаи тасвир кашад. ҳатто онҳо ин масъаларо сари мизи мудаввар ба миён гузоштанд. дар ин гуфтугӯ Георгий Залаев хулосаи дигар баровард. И в беседе, в этой дискуссии между Бахтиком и Сайфом, в которой участвовал и Сафар, и я, мы как бы обсуждали саму историю, сам сценарий. И у меня возникло какое-то такое подозрение, я задал вопрос тогда Сайфу, говорю, Сайф, а вы не хотели бы сами снять вот фильм по этому сценарию? И он немножко как бы чуточку самую смутился. Нет, я писатель, я автор, как бы так. Я не представляю себя в качестве режиссера.
ин шурӯи ҷиддӣ буд. Коргардоне ки дар ин самт таҷрибаи кофӣ надошт, аз пайи ҷамъ овардани гурӯҳи соҳибтаҷриба гардид. Аз ин рӯ ба дӯст ва рафиқи деринаш, рассомии халқии Тоҷикистон Сабзалӣ Шарипов муроҷиат намуд. Аммо ӯ дар аввал бо иллати таҷрибаи кофӣ надоштан ин пешниҳодро рад кард. лекин вай истодагарӣ кардан дар фикри худашон. Якчанд боро ба назди ман омадан ва хоҳиш кардан, бисёр хоҳиш кардан. بعد من گفتم که مایلش من کار میکنم نه که در آن صورتی که اگر با فکرای من راضی باشه و دستگیری کنی. هم خیلی عهد کردیم. بعد با کار شروع کردیم. ҳамон шабу рӯз Зафардӣ дар киностудияи Тоҷик филм ба ҳайси коргардон таҳиягар фаъолият мекард ва филмҳои ҳуҷҷатии зиёдеро ҳам рӯйнавор оварда буд, ки бо кафкӯбӣ пазируфта мешуданд. Аз ин рӯ намехост, ки аввалин филми ҳунарияш ноком барояд. Барои ҳамин ба ҳар як нуқта бо назари касбӣ менигарист, хусусан дар самти сару либос. Мавсуф медонист, ки нақши либос дар филми нави ӯ хеле назаррас аст. Ба ҳамин хотир барояш рассоме лозим буд, ки майдони филмофарӣ барои ӯ чизи нав набошад ва интихоб кард Манзура Олҷабоеваро. Медонед, дар эҷоди ман дар синемо ин хел мавзӯъ набуд. Мавзӯъҳое ки ман филмҳое ки ман куҷава кор кардагӣ будам, ҳамин дар бораи шаҳр, дар бораи ҷинояткоро, ана ҳамин хел коро буданд. Таърихии коро дар киностудияи Беларус филм кор кардагӣ. ҳамонба ман ҳайрон мондам, ки ҳамин хонава омда таклиф кард ва гуфт, ки барои ман ношинос буданд. Рости гап, ман Сайфа намешнохтам. Шунидагӣ будаму, лекин дар борааш ки чӣ хел нависанда, лекин дар бораи кино, ки кино кор мекунад ё хостагиш ки киноя гирад, филма гирад, ин хел набуд, намедонистам. розӣ шудан ва чанд моҳ аз шаҳр берун рафтан барои Манзура Олҷабоева, ки дар даст кӯдаки ширхора ва кӯдаки дигари хурдсоле ҳам дошт, кори осон набуд. Аммо ба эҳтироми Сайф Раҳимзоди Афардӣ дар майдони наворбардорӣ ҳам модар буду, ҳам рассоми сару либос. Кӯдакон бошанд бо муҳити нав зуд унус мегирифтанд. ҳамин хел меҳри муҳаббат дарони гурӯҳ буд, ҳурмат буд аз тарафи бачаҳо. ҳама нигоҳ мекарданд. Худо раҳмати Қурбон Раҳмондӯст. Кифташ ба писарчама мешинон столовый ба меба, ошхона ва ки макарони сиё. Вай 3 сола буд писарчам. Синамакон буд. Мебурд макарони пур. Гашта меомад. Умед. Чӣ хӯрдӣ? Ҳамин хол макарони ба маза буд. Макарони ҳамун сиёе додӣ. Раҳмон мегуфт, ки ҳичи намешад. Дилта васӣ кун. Ман калон шуд. Мушкил буд. ҳамин тавр гурӯҳи эҷодии мо ба маконҳои сабти филм наздик мешавад. деҳаи Пете 105 километр аз маркази шаҳри Душанбе дар дили кӯҳҳои сарбафалак ва лаби руди Мусафо ҷойгир буда, манзараеро мемонад, ки рӯҳу ҷон аз диданаш ҳаловат мебарад. Эҳтимол шумо низ борҳо аз ин роҳ гузар кардед ва худ ҳамаи инро бо чашми сар дидед. Вале шояд кам нафарон медонистанд, ки рӯрӯи ана ҳамин бомҳо, кӯчаву танкӯчаҳои ин деҳаи зебо филми ҳунарӣ ситораҳои сари танӯро замоне сабт карданд. барои интихоби деҳаи мувофиқ коргардони филм Сайф Раҳимзоди Афардӣ якҷо бо рассом Сабзалӣ Шарипов аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон дидан карданд. Аммо билохира қарор гирифтанд сари деҳаи Пете, воқеъ дар ҷамоати фондариёи ноҳияи Айнӣ. чаро маз ин деҳа ва дар зарфи ин қадар солҳо маконҳои сабти филм то куҷо тағйир ёфтанд? ба ин ва дигар саволҳо шумо ҷавоби аниқ пайдо кардан метавонед, агар ба шарте ки моро дар ин сафар ҳамроҳӣ намоед. воқеан будан дар маконҳои сабти ин филм эҳсоси ногуфтанист. дар аксар вақт ҳайрон ҳам шудем, ки чӣ гуна дар ин тангкӯчаҳо замони ҳунармандон симчӯби дарозеро сари китф мекашониданд.
کای خلاص میخریم ای توی تنگ نمیدونم бачаҳо бошад аз ҳузури наворбардорон ба шавқ омада гурӯҳ моро ҳамроҳӣ менамуданд. Шояд онҳо низ мехоҳанд мисли падару модаронашон ки 30 сол пеш дар ин филм нишон дода шуда буданд ба экран роҳ ёбанд. Агар чунин аст, пас муваффақ шуданд. акнун сари мавзӯи асосӣ. Мо гуфтем ки деҳаи ПТ қарори ниҳоӣ тайяггарон буд, аммо саволи асосӣ ин ки чаро? اینجا شرایط همش هست، شرایط هم تصویری، هم فضا، هم فاکتور، هم آدما، هم مردم، همه خانه ها بسیار به همون مناسب میبیاد. گرچنده که در سناریوی سیف بسیارتر طرف ارکیتکتور یعنی معماریایی، طرف خطلان یعنی طرف کلوب بسیارتر وابسته بود. یعنی دنیاهای و کشت‌های پخته‌زارها اینها موجود، لیکن در ناحیه عینی و بدون که در اونجا این ناحیه پخته‌کاری نیست. аммо ҳамоно коргардон шубҳа дошт. чунин мепиндошт ки тағйир ёфтани фазои қаҳрамонҳои асараш чандон дуруст нест. ин ҳолат то даме идома ёфт ки рассом тайяггари филм Сабзали Шарифов эскизҳои мувофиқро пешниҳод кард. дар ин эскизҳо чанде аз саҳнаҳои филм пас аз ошноӣ бо деҳаи ПТ тасвир ёфтаанд. ана ҳамин ҷобаҷогузорӣ дар кадр ва тасвири рафти воқеаҳо тавассути эскиз консепсияи филмро муайян кард. ҳамин ки мо ба деҳаворӣ шудем, нахуст хоҳиш намудем ки хонаи қаҳрамони асосии филм Нушинро бароямон нишон бидиҳанд. пушти ана ҳамин девор хонаи яке аз қаҳрамонҳои асосии филм, аниқтараш хонаи Нушин ҷой гирифтааст. биёед якҷо дохили ин хона мешавем ва мебинем ки аз он чизе ки мо дар филм дидем ягон чиз боқӣ мондааст ё не. ана ҳамин аст ҳавлии Нушин. дар асл он гуна бузурге набудааст ки мо дар филм мебинем, вале як ҳавлии кӯчак дар худ як олам хотира дорад. биёед ман баъзе ҷузъиётҳои муҳимро аз ин ҳавлӣ барои шумо нишон медиҳам. рафтем. дегдоне ки шумо дар ин офарида мебинед маз дар ана ҳамин ҷо сохта шуда буд ва ин ҷо шумо агар дар филм аҳамият дода бошед, як дарахте аст ки шохаш ба рӯи замин меравад ва он дарахтро пас аз сабти филм буриданд, мисле ки дегдонро вайрон карданд. ин айнан ҳамон полезест ки дар филм нишон медиҳанд ки чӣ гуна дар он офтобпарастҳои зиёде шинонда шуданд барои сабти саҳнае ки Нушин дохили онҳо пинҳон мешавад ва аз ҳамон вақт инҷониб ҳамеша офтобпараст ин полезро дар ин хона зеб медиҳад ва чуноне ки аз нақли соҳибони ин хона баромад, хонае ки аниқтараш утоқе ки Нушин дар он лухтакбозӣ мекунад то имрӯз бо дастури қадим аст. биёед барои боварӣ ҳосил кардан дохили ана ҳамон утоқ мешавад. рафтем. ана ҳамин аст ҳуҷраи Нушин, хонаи қадимаи мардуми ин ҷо ки ба гуфтаи эшон зиёда аз як аср умр дорад. солҳои пеш ин ҷо ҳама шароитҳо дохили ҳамин хона буд. масалан дар ана ин зери парда ҳамоми хурдака ки ҷойгир аст ки онро дар филмам истифода бурдам вақте ки Нушин овозӣ мекунад. ҳамчунин дар ана ин тараф оташтон буд ва имрӯз ба ҷои он оташтоне ки дар филм мебинем оташтони нав бунёд карда. ва як ҷузъиёти бисёр муҳими дигар ана ин равзанаи бом, равзанае ки Қодир дохили бино, дохили ҳуҷра аниқтараш назар мекунад ва бо модари Нушин ки суҳбат мекунад. ва ҳамчунин як саҳнаи дигарам ҳаст, чӣ гуна парвонаҳо парида мераванд бо ана ҳамин равзана. як равзанаи дигар ҳам буд, ё аниқтараш тиреза, ҳамон вақтҳо ба ҳамчун тиреза онҳоро истифода мекарданд ва аз он тараф марде ба модари Нушин яъне ки нигоҳ мекунад ва байнашон нофаҳмӣ сурат мегирад. ки чӣ гап? чӣ гуфтеста? хулас ана ҳамин равзана дар ана ҳамин девор буд ва онро бо мурури замон гирифтанду ба ҷои он масалан девори нав карданд. хулас ана ҳамин аст хонаи хурдака ки Нушин ки барои мо як ҷаҳон хотираро инҷо пешору гузошт. اینجا بیا تخمه گیری
کی گرفتای گرفتای اونا او дар ана ҳамин майдон яке аз саҳнаҳои калидии филмро сабт карданд. Саҳнае ки мардуми зиёди деҳа ҷамъ омада рафти симчӯбхобониро назорат мекунанд ва маҳз ба воситаи ана ҳамин дар модари Нӯшин ба берун мебарояд ва мебинад ки тоқи духтараш болои симчӯб гузошта шудааст. мезанамот мебри. қисми зиёди воқеаҳо дар ҳавли қаҳрамони асосии филм сурат мегиранд. аз ин рӯ пайдо кардани хонаи мувофиқ барои коргардон осон наафтод. صرف آمده همه دیده برآمدن همسایه من مایانه من همینجا آمده همین گویا امارت به همه آدم مخول شد که همینجا ما باید میگیریم کنا میگیریم کنای سری تنور همون سری تنور با این مسئله کسی کار کردیم کتشون رهن صرف کسی یک 5 ماه کار کردیم همینجا همه امارت ها باید خواهد بدم بیا مول بدم بیا نوشین بود دختری مدکک بود. پس از برآمدی فیلم خانه صادق زین‌الدینов همچون خانه نوشین معروف شد و امروز کسی را که اگر نپرسید این حولی را برایتان نشان می‌دهد. اما نه همه صحنه‌ها در اینجا ثبت شدند. برای اکثر نوارهای دیگر خانه همسایه را نیز به کار بردند. یعنی از سبب اینه که خانه ها با هم دیگر بسیار مانند بیننده حس نمی‌کند که خانه نوشین در دو خانه در دو خانه بله حولی شما یکی از آنها حولی ما میباشد. ما واردی هم حولی ما میشیم که در اون وقت من این دیوارهای همه با سنگ با طوری زیب و زینت دادگی شدگی بود و از بس که خب با مرور زمان من تغییرات وقت مرور زمان الهوها ویا شد بعد ساختمان گویا که از نو ساختند و این تغییرات ها به وجود آمد. یعنی در فرق از خانه اساسی که فیلم در آنجا ثبت شد در خانه شما قریب که نشانه های فیلم نیست. قریب که حس کنید نشانه های فیلم دیده نمیشد. که مثلا کدام صحنه ها در خانه شما ثبت کردن کدام صحنه ها؟ اساس در خانه‌ای که من در اینجا بود من حوض شما خیلی که میبینید در این حولی از نو ساخته شده است. اینجا حولی های پس بود و ساختی همین حولی داخلی همین حولی طرز ساختار همین حولی استوکاری های همین چوبکاری های همین حولی هم همین خانه‌ای که در اینجا از خانه باش میگویند یعنی در اونجا خانه عمومی حسابیدن ممکن است حاضر طرز حاضر گویم اگر این خانه به خیلی که شما در اون طرف ثبت کردید همون ثبت همش در داخل همین خانه هم وجود دارد همون ساختار همون خانه در اینجا هم وجود دارد. дар сабти филм мардуми деҳа низ иштирок доштанд. ана ин мардро ёд доред? нақши кӯтоҳ вале хотирмону ҷолиби Гадо Муҳиддинов солҳост номи ӯро вирди забони ҳаққу ҳамсояҳо гардонидааст. ҳамон вақт ӯ 44 сол дошт ва аз рӯзҳои аввали ба деҳа омадани тайягарон ба онҳо кӯмак мерасонид. роҳ ёфтанаш ба филм бошад тӯҳфаи ногаҳонии афардӣ буд. ҳангоми суҳбат аз авроқи хотираҳояш беҳтарин сатрҳоро қисса кард. همین نقش بگفتن تو اشتباه میکنی و نقش به من اشتباه کردم همین زنک به رفته از تریزش پکیدم ایساگه کی باشه؟ بدرو برا خونه روز شبه پیش مردم شرمندگی تا میبرارون من 30 سال شد که آدم های همین کنای دیدگی همین نقش من مزاق کردم میگرم توی دختر باز بدی یک مردک خانه دار صاحب 4 فرزند شرمت نمیآید. Гадо Муҳиддиновро дар сабти саҳнаи симчӯбхобонӣ низ дидан мумкин аст. ана ин марди ресмондардаст ки мувозинати симчӯбро нигоҳ медорад худи ӯст. ба монанди ӯ нафарони зиёде дар рафти сабти ин саҳна аз сокинони маҳаллӣ низ иштирок доштанд ки Ҳамзаҳ Маликов аз ҷумраи онҳост. суҳбати ӯ тамоман чизҳои навро барои мо боз кард. وقتی نواربرداری برآمد هم کاسکادر صلبه پرید اینجا کروکه چندگی به راسچات گم کرد خودش تو میانش روی کروکه بزد و سرش فرامده زمین بزد من همینجا با زمین بزد که خودش گم کرده برداشته ما من همین خانه به در آورده دخترها همونجا بودن مساج کردن و کار کردن شد باز گوشه شما
яъне маълум гардид ки дар асл аз болои симчӯб ба ҷои қодир каскадёр ба замин ҷаҳидааст. худи ӯ бошад аз миёнаҷои симчӯб ҷаҳид. инро ба хубӣ дар навор низ мушоҳида кардан мумкин аст. бубинед, каскадёр ба тарафи чап меҷаҳад, қодир бошад ба тарафи рост. аммо дар асл ин корро на каскадёр, балки зариф номнафаре аз гурӯҳи филмофарон анҷом додааст. ҳарчанд нақшаи бехатарӣ тарезӣ гардида буд, аммо кор равиши тамоман дигар мегирад. вай ҳамин парвоз кард, хай 2 метр 6 метр уз харсанга ҳамин парвоз намекунад, синема харсанг. ма ҳамин гӯшаи чашда айтаи ҳамин симчӯб мебинем ки ҳамин сараш қади бояд ҳамин парвоз кунад, поаш қади фурояд. дар назарам омад ки ҳамин сараш қади ҳамин сини харсанг расе ҳоз бояд дар харсанг заст мағзи сараш чошу пош бихӯрад. ҳамун маълими мухтор, маълими тарбиятисмонӣ ямуш дар китфи ҳамун зад. вай рафт ба пушт, хай барои мо аз ҳамун поён 2 камера, хай амрӯз 2 камера овардан, якташ рапид бояд бигирад, хеле оҳиста, камера рапид ӯ сола фарқ мекард, уна скорост шуд. ҳамин ямуш зад ки ҳамун бача каскадёри худсохти мо ба пушт зад, хайрият мо аз ин фоҷиа раҳо ёфтем. вақте ки каскадёр овардан, духтурам овардан ки сани хатарнок да. овардан духтуро ҳамин дурун шиштан, вақте ки каскадёр парид, латке хурд, бардоштум ҳамин хона дур овардем, ҳамё укол кардем, массаж кардам, сар массаж кардам ки бо ҳушаш омад. чӣ вай хешид охир? ҳамон дигар шок шуда будем. гуфт ки ҳамон духтурои халатпӯшао дидам, гуфт почома ларза гирид, дар назарам ки ранги гунҷишгори парвоз кардам, ӯ тарафи чӣ рафтам. дар ин деҳа танҳо Гадо Муҳиддинов ситора нест. яке аз сокинони дигари маҳаллӣ, аниқтараш Ҳалима Ҷураеваро низ пеш аз марг ва ҳатто то имрӯз бо шарофати ин филм мардум мешиносанду ёд мекунанд. Ҳалима Ҷураева ҳамон кампири оятхонест ки Сайф Раҳимзоди Афардӣ ӯро рамзӣ дар аксар саҳнаҳо истифода бурдааст. мо дар ин ҷо бо набераи он кас шинос шудем. чӣ гуна миёни дигар пиразанҳои деҳа ман аз биби шумо ба филм роҳ ёфтам? ба фикрам биби ман ки аз ҷиҳати сину сол калонсол будам. тахмин чанд сол будам? тахмин мумкин 70-75 ҳамин хел будам. баъд ҷиҳати шаклан ва ҷиҳати бо дониш аз ҳамин ҷиҳат ба фикрам маъқул шудан, аммо баъд аз суҳбат албатта ва ҳамон касро интихоб кардан. яъне дигар кампирҳо бо дигар кампирҳо суҳбат доштанд. чандин касҳо вай карда, аз байн ҳамин касро интихоб кардан ва ҳамин касро дар ҳамин ҷо дар ҳамон кадр пайдо шуд. ин баъд кадом сол кампир вафот кардан? соли 1993. баъд аз 2 сол 3 сол баромади филм. чӣ гуна баъд маъруф шудан? албатта ҳама мебинам, ҳама телефон мекунам, гап мезанам ки мана мо бибията дидем, ман фахр мекунам. барои мо наберагон ки хеле зиёдем, ин чиз барои мо фахр аст ки ин биби моя зинда кард. мо имрӯзҳо тамошо мекунем, фахр мекунем ва миннатдорем аз Сайф Раҳим ки биби моро интихоб кардааст. پروردگاری 18,000 عالم خودت در پشت پناهت بگیری خداوندا خودت نگهبان شوی از اولیاء تربیت کنی شهید غریب و پیغمبر و حضرت مولانا حضرت بهادینی بلاگردان حق بر این زمین نیست، انیخترش روی بومی خانه های قدیمه مردمی تهجوی است. اینجا رو ما به سبب برای شما پیشنهاد نکردیم. ما در آن همین روی بوم یکی از صحنه‌های کلیدی فیلم ثبت شده است. انیخترش صحنه‌ای که بعد از افتیدن درون تنور مادرش نوشین رو روی دست به خانه میبرد و نه تنها این، در انا اینجا همان صحنه ثبت شده است که نوشین خیالان مادرش رو با قادر خانه دار میکند. یعنی صحنه توی را ما در انا همینجا نوار برداری نمودند.
дар филм нишон медиҳанд ки бори аввал хати барқ ба ин деҳа гузаронида мешавад, аммо дар асл 8 сол қабл аз наворбардорӣ мардуми Пете бо қувваи барқ таъмин буданд. аз ин рӯ тайягарон деҳаро тавре сабт карданд ки мо дар кадр ягон симчӯб ва ё хати барқро намебинем. Тоҳир Тоҳиров ном устои барқ ёд меорад ки чӣ гуна ӯро барои кӯмак ҷалб намуданд ва ӯ даъватро бо хушнудӣ пазируфт. вайҳоба лозими ягон чиз васт карда ба истифода бурдани кори барқӣ ман барои онҳо кӯмак карда васт мекардам. шароите ки ба вайҳо мутобиқат барои барқ буд, дар кори буд, ман ҳамин корҳои авё иҷро мекардам. چه خیلی نقص من دیگر شب خودم بیرون میبرم بچه من ویدور نمیکنم. чуноне ки аз баъзе ёдгориҳо бармеояд, Пете таърихи ниҳоят қадима дорад ва имрӯз дар баробари биноҳои кӯҳнаи инҷо боз рӯстои нав қомат афрохтааст, яъне биноҳои нав, ва мардум ҳам деҳаро ба ду қисм ҷудо карданд: деҳаи нав ва деҳаи кӯҳна. вале дар деҳаи кӯҳна ҳам ҷо навигариҳо мушоҳида мегардад. баъзе иморатҳои нав қомат афрохтанд ва имкон дорад ки баъд аз чанд сол аз ин биноҳои қадима дигар асаре намонад. аммо муҳим он нест ки деҳа нав мешавад ва ё ин ки кӯҳна. муҳим он аст ки дар дили ана ҳамин кӯҳҳо, дар ана ҳамин гӯшаи зебои диёр як достони духтарак рӯи лентаи кино падид омад. достоне ки 30 сол аст экрани синаморо зиннати дигар медиҳад ва ин ҳама бо баракати Сайф Раимзоди Афардӣ буд. бо ҳамин хотираҳо дар деҳаи Пете ба анҷом намерасанд. мо дар идома аз рафти воқеаҳо ва ҳолатҳои ҷолиби дигари филм ки ба ин ҷо алоқаманданд барои шумо якҷо бо ҳунармандон маълумот медиҳем. аммо то ин биёед мебинем ки Сайф Раимзоди Афардӣ гурӯҳи ҳунармандони худро чӣ гуна ба ҳам овард. шурӯъ мекунем аз қаҳрамони асосии филм Нушин. Марако чам сохтай? Марако чам сохтай? шуд дар воқеъ духтаре ки ӯро чашм сохтай. Сайф Раимзоди Афардӣ нушини худро миёни садҳо духтаракони мактабҳои миёнаи шаҳр мекофт. ӯ ҷустуҷӯи худро қатъ накард то даме ки ба мактаби рақами 54 омад. миёни духтаракони синфи 2 коргардон чандин нафарро интихоб кард ки яке аз онҳо Нушин Самадӣ, духтари нависандаи халқии Тоҷикистон Абдулҳамид Самадов буд. Нушин то имрӯз он лаҳзаҳоро аз ёд набаровардааст. ва дар он ҷо буданд ки моро чӣ мегӯянд сурат мегирифтанд, аз мо суол мекарданд, тарзи ҷавобгӯӣ моро мегирифтанд ба навор ва баъдан бояд интихоб мекарданд ки кадом духтарак аз он 3-4 нафар ки интихоб карда буданд мегузарад. ман фикр мекунам ин на танҳо дар мактаби мо гузаштагӣ буд, ман фикр мекунам якчанд мактабҳои дигарам дар ин ҷо бале ҷалб шудагӣ буданд. нақши Нушинро ҳар лаҳза метавонист ягон нафари дигар соҳиб шавад, аммо пас аз як суҳбат Афардӣ қарори ниҳоии худро баровард. лекин ин навбат суҳбат тамоман дигар хел сурат гирифт, яъне ҷиддитар. он кас як чӣ мегӯянд, як равиш, як усули хоси худро дошта, ҳатто дар суҳбат бо кӯдак. ва вақте суҳбат мекард аслан ба ман чӣ мегӯянд, саволҳои қолабӣ намедод. чӣ мепурсид масалан? ягона чизе пурсид ки метарсӣ? гуфтам не. гуфт дар хоб наметарсӣ? гуфтам метарсам. ва гуфт ҳамо хобатро ба ман нақл кун. анҷо мо суҳбат кардагӣ будем. ту чӣ хоб дидӣ? аз чӣ тарсидӣ? чӣ хел буд? бо баъзе масалан мисолҳои дигар овардан. агар ин хел шавад наметарсӣ? дар идомаи ин суҳбат онҳо миёни ҳам аҳди дӯстӣ бастанд ва коргардон равиши ба гап даровардану идора кардани қаҳрамони асарашро куллан ба даст овард ва дигар бо ӯ мушкилӣ надошт. касе ки масалан филми аввалӣ нишаст ва агар кӯдака истифода карду филмаш чизе сохт ва диданд ки муваффақ шудааст, баъд мегӯяд ки ин коргардони хуб аст. нишонаш ва ин филмам муваффақ шуд ба хотире ки тавонист масалан Сайф аз кӯдак бозӣ бигирад ба он мақсаде ки дошт ӯра ифода карда тавонад. духтараки бетаҷриба дар майдони наворбардорӣ чунон маҳорат нишон медод ки ҳамагон ба ҳайрат меомаданд. хусусан аз ин худи Афардӣ лаззат мебурд, зеро дар пеши чашмонаш тавлиди боз як ситораи киноро назора мекард. аммо мутаассифона ин гуна нашуд. اونجا در پیش خونمون کو
чуб шунуда. бисёр шурӯи хуб буд. Бисёриҳо ҳатто бовар намекунанд ки ин духтарча бори аввал дар синемо нақш меофарад. Зеро бисёр нақшофари самимӣ, ҳатто бо бисёр ҳунармандони касбии ин филм вақте ки мо суҳбат доштем, баҳои хеле баланд доданд, баҳои хуб доданд. Яъне бисёр шурӯи хуб ва бо ҳамин тамом. Чаро? фикр мекунам ки зебогишам дар ҳамин аст. яъне як филми хотирмон ва ба гуфти шумо филме ки қабул шуд ва баҳои хуб гирифт ва фикр мекунам кифоя аст. намехостед ки ҳунарпеша шавед? шояд дар масалан давраи кӯдакӣ як хоҳишҳое буд, вале ба фикри ман қавӣ набуд ки ба ин роҳ нарафтам. фикр мекунам ки худмам дар ҳамин ҷа ба хулосае омада будам ки мехостам режиссёр шавам, мехостам режиссёр бошам ва наворҳое бигирам, аммо нақш офаридан дигар дар сарам намеомад. аммо Нушин коргардон ҳам нашуд. Ӯ аввалан дар риштаи шарқшиносӣ таҳсил намуд ва пас аз чанд соли фаъолият ба бахши форсӣ тағйири касб кард, яъне ба равоншиносӣ рӯ овард ва имрӯз чун равоншиноси моҳир шинохта мешавад. лекин дар баробари ин модари ғамхор низ ҳаст. 3 фарзанд дорам, ҳар сешам писар ҳастанд. шавҳарам ҳам инсони меҳрубон аст, инсони бо маърифат аст, мефаҳмад, дастгирӣ мекунад. Ман то ин рӯзо бисёр хушбахт ҳастам ки дар чунин оила ҳастам, ба хотире ки дастгирӣ маҳз маънавии хонаводагиро ҳис мекунам, ба хотире ки ман дар зиндагӣ бисёр чизро тағйир додам. ман вақте ки якум ихтисос ма гирифтам ва баъдан ба хулосае омадам ки бояд дигар ихтисосро бигирам, маро бисёр дастгирӣ мекард ва тавсияҳои хубам медиҳад. худо ба шукр ки ҳастем дар оила ва ҳастанд дар баром нафароне ки дӯстам медонанд қабул мекунанд чӣ гуна ки ҳаст. суҳбат бо Нушин паҳлӯҳои норавшани ин қиссаро бароямон боз кард. Масалан, чаро номаш дар филм бетағйир боқӣ монд ва чӣ гуна падараш аз дидани вазъияти ӯ дар майдони наворбардорӣ ба хашм омад. аммо ба ин мавзӯъ мо баъдтар бармегардем. ҳоло бошад аз интихоби иҷрокунандаи нақши Қодир қисса хоҳем кард. балои Қодир бало. اول دل دخترک میاویو بعد آیسته دلی آچشه. номзадҳо барои нақши мазкур хеле зиёд буданд. Коргардон дар ин образ Ибодулло Машрабов ва Искандар Каримовро низ аз санҷиш гузаронид. Аммо аз чӣ бошад ки Ибодулло Машрабов ба филм роҳ наёфт ва Искандар Каримов дигар нақшро соҳиб шуд. Дар натиҷа нақши Қодир насиби нафаре гардид ки умуман ба синемо алоқамандӣ надошт. Сайф Раимзоди Афардӣ бародари худро ба ин образ таклиф намуд. Дар суроғи Пирназар Афардӣ роҳ гирифтем ба самти ноҳияи Фархор. мавсуфро мо аз деҳаи Сайф Раимзоди Афардӣ пайдо кардем. дар ин деҳа худи Афардӣ ба воя расидааст ва имрӯз дӯстону наздиконаш дар ҳамин ҷо умр ба сар мебаранд. сабаби то имрӯз пушти парда боқӣ мондани қисмати Қодири экран дар дури ҷустанаш аз рӯзноманигорон будааст. пас аз марги Сайф Раимзоди Афардӣ бо касе суҳбат кардан намехоҳад, аммо муҳаббати шумо боло гирифту ӯ барои мусоҳиба розӣ шуд. ҳангоми суҳбат маълум гардид ки Пирназар ҳамон вақт бо баъзе корҳо ба шаҳр рафта буд ва даъвати ӯ ба ин лоиҳа ғайри чашмдош сурат гирифт. рӯзе ӯро бародараш ба киностудия даъват намуд ва пас аз чанд вақт ҳайати мушовара хулосае ба филм роҳ ёфтанашро бароварданд. аҳли деҳа ва дӯстони ӯ бошад то нахуст намоиши филм тавассути телевизиони марказӣ дар ин бора чизе намедонистанд. як рӯз як ҳамсима гуфтам ки ҳамин бегаи ҳамин киноро нишон метаҳам. ба гуфт чӣ хеле? ман гуфтам ҳамин хеле онҷа будем. баъд саҳарӣ биромадам ки дигар дар онҷо хеле кай гирифтӣ, дар куҷо гирифтӣ? касе мешинохт занг нерӯ гап мезаданд, мепурсиданд ки чӣ хел рафтӣ, чӣ хел кардӣ, дар филм бозӣ кардӣ. баъд мешидем гап мезадем барои ҳамашам хеле. бародари коргардон будани Пирназарро ба ҷуз дӯстони наздикаш каси дигаре дар майдони наворбардорӣ намедонист. аммо дар сабти саҳнаи ба болои симчӯб баромадани Қодир Афардӣ ин чизро пинҳон карда натавонист. вақте ки мо столба мепаридам, баъд биромадам торда халқ бисёр ҷамъ шудагӣ буд. як шӯхӣ карда
که همه خندید. بعدم برآمدم بلند گفت که اگه کس قرض داری؟ گفتم برای چی گفتم؟ گفت نه. بعد با روسی گفت که پریگه گفت. بعد همینجا پریدم همینجا در تازم بعد فهمیدم که هم برای هم چی میگفت. нақши қодир то ҳадде ба зиндагии пирназар таъсир кард ки бисёриҳо номи аслиашро фаромӯш карданд. ӯро ҳатто ҳамсояҳо ва дӯстон қодир гуфта ҷиғ мезананд. дар кӯчаву маҳалла бошад, ӯ тамоман пирназар нест. аммо чаро ин тулӯи хуб яку як бора ба ғуруб рафт ва имрӯз пирназар Афардӣ чӣ касбу коре дорад? болотар гуфтем ки нақши қодир барои пирназар Афардӣ шӯҳрати сартосарӣ овард. нақшофари ӯро кулли мардуми тоҷик дӯст доштанд, аз ҷумла худи Сайф Раимзоди Афардӣ. ин буд ки ӯ мехост бародараш мактаби актёриро хатм намуда ҳунарманди синемо шавад. аммо воқеаҳои солҳои 90 орзуҳои ӯро барбод доданд. пас аз ба деҳа баргаштан ва марги нобаҳангоми бародараш, пирназар дигар натавонист ба шаҳр барои таҳсил ба риштаи актёрӣ равад ва ҳамин тавр Қодир дар зиндагии ӯ аввалину охирин нақш гардид. имрӯз ӯ дар деҳаи Сайф Раимзоди Афардӣ зиндагӣ намуда ба корҳои гуногун машғул аст ва ҳамчун устои чирадаст нон баровардаасту нон меёбад. ба деҳқони машғул шудан низ пешаи писандидааш аст. ягон муши бегона шав дар хонатон наёмада буд? бегмурод ба духтар кордор нашав. хоб филми ҳунарӣ ситораҳои сари танӯро бе луқмаҳои зебо, суханпардозиҳои самимӣ ва табиии раҳмондӯси қурбониён тасаввур кардан имкон надорад. ҳатто имрӯз хурду бузурги кишвар ибораҳои зебои ӯро медонанду истифода мебаранд. ҷанг мекунад. филми хуб аст, филми тарбиявӣ аст ва аз як ҳаёти бисёр ҳам заминӣ ва хоксорона як деҳа ва дар замони шӯравӣ ва бозсозии деҳаҳо аст ки бисёр филми хуб гирифта шудааст дар ҳамун замонҳо. қодире мегам. боз ва аз болои вай меғалтад ку? да, аз болои симчӯб меғалтад намунҷаш. он лаҳзае ки Қодир ғамхӯрӣ мекунад, болои вай мебурад ку, столбаи симчӯб мебурад, бо дар замин меафтам лаҳзааш дар хотирам аст. бенгмурод безор карди, масалан ба монанди ҳамин бенгмурод безор карди. дар хурдсолӣ борҳо тамошо кардам ва бисёр филми ҷолиби диққат аст ва ҳар касе ки он филмро тамошо кардааст фикр мекунад ки як ҷаҳон маънавиёт барои худ гирифтааст. мумкин ки воқеҳое ки дар ҳаётӣ аст, шудагӣ ҳаст, ҳамин воқеҳо таърихӣ аст, барои баъд аз ин аз ҷиҳатҳои мардуми мо нишон медиҳад. Сайф Раимовро ман ҳамчун шахси ҳунарманд, нисбати ҳамин ҳунарманд ва инчунин нависандаи хуб ман мешиносам, эҳтиром мекунам. Раҳмондӯси қурбониён мегӯяд ки мушотон ҷанг мекунад. дар филм яъне гиря карда буд, қодире яъне гиря нола карда буд, духтараш бо ҳамон лухтакҳояш ҳамин яъне бозӣ мекунад. мулке баъд ҳамунҷо мегӯяд ки дар як чиз дигаш тамошо кардам, раҳмондӯси қурбониён мегӯяд ки ҳамин дар ҳамин филм набуд, не ки ман ҳаминро айди лихидам, мисол ҳаминҷо гуфтам. чунин муваффақият бесабаб нест. миёни дигар ҳунармандони филм ӯ ягона нафаре буд ки дар ин самт таҷрибаи кофӣ дошт ва ҳамзамон муваффақ ҳам буд. аммо ҷои пӯшида нест ки маҳз нақши Бекмурод шӯҳрати ӯро сартосарӣ кард ва худи ҳунарманд ҳам онро хеле дӯст медошт. ман таҳсил мекунам дар ҳақиқат нақши Бекмурод дар ҳақиқат барои худам бисёр аҷоиб аст, барои худи ман бисёр аҷоиб аст. аммо дунёи мардуми деҳот аст. дар филм вақте ки бозӣ мекунӣ, оҳиста оҳиста ҳамроҳи режиссёр шумо қатъӣ мешавед, ворид мешавед, мегӯяд ки фикри ман нехел аст, фикри ман хел аст, фикри шуморо режиссёр гӯш мекунад. агар дуруст бошад қабул мекунад. бисёр аҷиб аст. ана барои ҳамин ин филм бисёр зебо ва шинам баромад. барои иҷрои нақши Бекмурод номзадҳо зиёд набуданд. коргардон дар ин образ танҳо 2 нафарро санҷид ки яке аз онҳо Раҳмондӯси Қурбониён буд. миёни ҳунармандони филм ӯ ягона нафарест ки бо нушин забон ёфта наметавонад, аммо пушти парда корубор тамоман дигар буд.
سیف رحیمزاده افردی از من بسیار خواهش کردن که مناسبت در همون وقتی که بغیر از وی است از نوار بیرون ها نقض نشان نتی، یعنی که کمتر دغلانه رفتار کن که اما ابرزی آفریدگی همون دخترک نقض برایت. لیکن هر بگاه که وقتی که ما بعض سرود خوندیم و دخترک می اومد همراهی ما آخر نمیشد، همین خیلی با من یک باره اونس گرفت که همون دخترک بسیار حادثه هر بگاه نزدیک من می اومد دیگر صاحب بسیار خفه میشد، میگفت که اخیرا من خودم بسیار التماس میکردش برای میگم خواهد چیکار کنم بخوام من نشود وای دخترک آخر خونم پیش کنم بخوام نشود من خیلی نیستم آخر. بعد هم با وجود همین و دخترک بسیار فکر من بعضی جایی که همون دخترک بازی کرده است حتی من بازی کرده نمیتونم. من به حد دوست می‌داشتم نفره من نمیتونستم مثلا با اونها بد نگاه کنم و بسیار منتج میشد اون چیزایی که من میگفتم با او بد نگاه کن من با اون کس نگاه نمیکردم در جگرش و بعد پیوست میشد که ما یک جا هستیم و ما با او چنین جواب میدیم. یعنی هر وقت در پیش ما میگو شما ما خنده میگیریم ولی ما به حد در حقیقت هم انسانی بودن که آدم دلش خوش میکردن و همینجا از طرف اماکی سیف گپ میشنیدیم که درست نیست، اینجا باید شما همدیگر رو دوست ندارین و این چیزاش نمی. ҳолатҳое аз лоиҳа даст кашидани гурӯҳи эҷоди филм кам набуданд. Як вақт Раҳмондӯсти Қурбониён бинобар сабаби бо коргардон ба мувофиқа наомадан дар авҷи наворбардорӣ майдони сабтро тарк кард. чемодан гирифта шах сайф ки сафара кун. Сафар дуюм режиссёр ҳам кино бозӣ касоз. Аки Раҳмонқул, ихо накун, пага директор мебиёрад пула. Не. Сари роҳ рафт. Чемодан кати демонстративно артист же пошел. Ҳамин пула гузаштум ки як мошин ҳамин грузовой як мошини боркаш банд карду ҳамин ман ҳамин расидум поша дарам помонак монда буд ҳамин чемоданша дарам дурмо ки чемоданша гирифтум дур партохтум. хес ки қариб мара муш қариб бизанам гуфтам девонаша чи ӯ дари мошина задам гуфтам ҳай ки бурав филм нист шидааст. хуб ин гуфтам ку ҳамон хонаводагӣ ӯ ҳазор чиз ин сари консепсияи филм консепсияи нақш баҳс мешавад. хуб як коргардон ҳамон ҳолат дар фикраш фурӯ рафтааст я ахлакӣ мекунад як намедонам ӯ ҳама чиз ҷавобгарӣ дар сари коргардон аст ку ҳар кас бо мани худша дорад. чунин инҷиқиҳои ҳунарманд сабаб дошт, зеро ӯ аз ҳама ҳолатҳои ногувор дар рафти сабт ба хубӣ баромада метавонист. аз ҷумла дар рафти наворбардорӣ ана ин саҳна. бек марад безор кардӣ безор. ҳаминҷо акаи мусаввар гапша гум мекунад, бояд гапа давом медод. ҳаминҷо вақте ки пауза мешавад ҳамин пауза вайрон нашад қурбониёнро таҷриба ки дора ҳадар хеста ҳамин суруда ҳамин рақса мекунад. ҳамин худ ба худ пайдо шуд. дилда задӣ бек муроде. гапа гум кард гапа охирча гум кард безо карди гуфтам ки манам яке бадоата намир яке давуда омаду гуфтам ки ман мулмулки надек мулмулки гуфтам ки мулмулки надек мулмулки гуфтам ки ав рейшор сайф раҳимзод буд гуфтам ан ҳами саҳнаро менависем ҳами саҳнаро менависем ма тайёр нестам ма ҳамду бадоатан гуфтам ин гапа хел намешавад не ана мера менависем ململکی نندیک ململکی ململکی نندیک ململکی ململکی نندیک ململکی. нофаҳмиҳо дар рафти кор хеле зиёд буданд, аз ҷумла дар сабти саҳнаи болои тобут бурдани Қодир. Сабзали Шарипов то имрӯз эскизи ин саҳнаро бо худ нигоҳ медорад ва афсӯс мехӯрад ки коргардон ин ҳолатро дар сабти саҳнаи мазкур ба навор нагирифт. ин эскизи аз рӯи дафни модари сайф кардаги ман. вақте ки ҷанозаи модараш барафтем ман дар
қабристони боло истода нигоҳ кардам чӣ хел тобут оварда истодан ҳамун дар зеҳнам монда ҳамун эскиз вале мумкин корхона биёд ҳамуна мебинед ҳамун фазоро ман хостам ки дар филм бошад буд шароит дар он қишлоқи пети шароите буд ки мисол гирем аз дур сар мекунад омадаистод тобут овардаистон баъд средний крупный план баъд баромадан ки дар инҷо хай розигии худашон надод розигии худашон надод вай ба ҳамун фикри худаш кард хай режиссёр вай фаҳмидан мумкин аку режиссёр гӯям аку асоси ҳамун филма мебурдагӣ режиссёр аст мо бояд фақат кӯмак расонем ба режиссёр лекин ҳамин хел шуд ки вақте ки филма ман дидам ҳамун камтар ҳамин мавриди фазо дар филм намерасад аз рӯе ки ҳамаш суртаи средним крупным план омадагӣ агар мисол як-ду маврида як-ду эпизода фазо медоду дальний план мегирифт мумкин филм камтар ранги маъношам дигар мешуд фазои филмам дигар мешуд Тобут, на котором лежит якобы покойник, а рядом Нушин. И надо было нести тобут, надо было нести актера, и надо было еще Нушин там нести, и надо было еще плюс к этому нести кинокамеру с аккумулятором. Актерам было безумно тяжело. Они несли такую тройную тяжесть. Сама камера очень тяжелая. Она весит где-то около 30 килограмм. И вот вы можете себе представить, что вот на актеров такая нагрузка. И это не один дубль, это несколько дублей. Тем более Нушин была ребенок, она требовала особого подхода. Не всегда у нее сразу получалось. И вот, но актеры мужественно все это преодолели. Ну а мне, оператору, мне нужно было просто закрепить в нужную точку камеру, там придумать приспособление, с помощью которого, так сказать, камера держалась рядом с тобутом, чтобы этот кадр был. Мне было проще всего. Дар ин саҳна нақши худро барое ки ба ман омӯзад ҳамин саҳнаро худи Раҳмондӯсти Қурбониён кӯмак карданд. Яъне ӯ шиштавал ва нола кард ва баъди ҳама хандидем ва бозам суҳбат кардем. Вале ҳар вақте ки нола мекард ман баръакс боз механдидам, хандам меомад. Вале баъдан бо амаки Сайф як суҳбат доштем ки гуфт Нушин ин ҷиддие гуфт ва ин наворе аст, қисмате аст ки бояд ҷиддӣ боша ва дар ҳақиқат ҳам ту бояд бигирӣ. Ман механдам, мегуфтам наметавонам гиря карда. Уҷо пиёзам овардан, уҷо ҳама чизам овардан ки оби дидаимам бреза ва баъд гуфт хай намери хона. Ва ба ҳамин рӯз ҳамин гапаш дар ёд мегуфт хона намери хай. Ки боша ира тамом накунем хона намери. Ва яъне ҷои нозуки шуморо ёфтам. Бале 3 моҳ гузашта буд. Ва гиря табиӣ. Ва гиря табиӣ буд. Гиря дар ҳақиқатам табиӣ буд. Вале бо суханҳое ки ба ман омӯхта буданд. ҳамин саҳнада вақте ҳамун навогии сар шед ки гуфт ки ту як рӯз бикаши хеле ман хона мекунам бирав баъди акай Сафар ҳақ дод ҳамунҷа буд ва якм дуромад ҳамунҷа дроз кашид ава чагӯ чи низ ман хайчи гап надорам баъд гуфтам баъд дроз кашидам чанд боро бурдан овардан бефара мешидан сиёмка мекардан унҷода охи чӣ буд раи санги буд фуровардану буровардан буд Нушин дар тӯли ҳамун буд. тавре болотар гуфтем ғайр аз Раҳмондӯсти Қурбониён ва Сафар Ҳақдодов ҳама ҳунармандони дигари филм бори аввал дар синамо нақш меофариданд. Аз ҷумла Мусаввар Минаков, Бек Наимов ва модари Нушин Мусаввара Абдуллоева. Аммо талошҳои мо барои пайдо кардани Мусаввара Абдуллоева бенатиҷа баромад. Аниқтараш ӯ бо касе суҳбат кардан намехоҳад. Миёни мо ту чизе набуд. Чӣ набуд?
همه چیز بود. باری من رو به باغ بردی. باغ بطنی کو گفتی آنجا رو. بیاه جان دردانه برا هزدر خانه بگیرن دست دی. роҳбари дастаи симчӯбхобонон интихоб кардани Мусаввар Минаков дар ин филм бесабаб нест, зеро шодравон воқеан ҳам мардумро чун парвона назди гармии ҳунарашон ҷамъ оварда метавонистанд. садои нотакрор, қобилияти баланди навозандагӣ ва созтарошӣ ӯро миёни мардум хеле маъруф намуда буд. Мусаввар Минаков ҳарчанд ки аз мактаби синамо нагузашта буд, аммо истеъдоди табиӣ нақшофарӣ дошт ки инро ба хубӣ дар филми Истораҳои сари танӯр мушоҳида кардан мумкин аст. гапзан охир чӣ қарор шуда? риштаи умри Мусаввар Минаков ба таври фоҷиабор соли 2012 дар 79 солагӣ канда шуд. аммо ӯ барои ҳамешагӣ дар қалби дӯстдорони ҳунараш ва ҳаводорони филми Истораҳои сари танӯр боқӣ хоҳад монд. نگاری چون گلی تازه آدمزاد همه چیز میبیند، هم راحت میبیند، هم دقت میبیند. باید شکرت کند. زندگی میخیل، زندگی یک خیلا خیل از صد یک، از صد یک زندگی میخیل. پست و بلند. مادگی آخی بردم در نکنم بگی نمیبری. дар фарқ аз Мусаввар Минаков, Бек Наимов рассоми шинохтаи тоҷик умуман дар соҳаи синамо таҷриба надошт. ӯ солҳо ба ҳайси рассом дар телевизиони Тоҷикистон ва як муддат дар киностудияи Тоҷикфилм кору фаъолият намудааст. ҳамон солҳо ӯро Сайф Раҳимзоди Афардӣ барои иҷрои яке аз нақшҳо ба филми ҳунари Ситораҳои сари танӯр даъват намуд. риштаи умри Бек Наимов ба таври фоҷиабор дар як садамаи нақлиётӣ дар 71 солагӣ канда шуд. аммо эҷодиёташ ва нақши офаридааш дар ин филм номи ӯро ҳамешагӣ зинда нигоҳ медорад. бисёриҳо то ҳол муайян карда наметавонанд ки падари Нушин дар филм кист. аксарият бар он назаранд ки Нушин духтари Қодир аст, аммо ин тавр нест. мо падари аслии Нушин, аниқтараш иҷрокунандаи ин нақшро пайдо кардем. коргардон дар ин образ ҳунарманди ҷавон ва соҳиби истеъдоди театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов Искандар Каримовро даъват намуд. қаҳрамон шумо қаҳрамони марказии асар аст ки ин хато намешавад, ба хотире ки ман сабаби бадбахтиву бадеҳа рафтани ҳамин зан мегардам. бале. ва савол ин аст ки дӯстон наздикон медонанд ки шумо дар филм падари Нушин ҳастед, зеро ки барои бисёриҳо фикр мекунанд ки Қодир падари Нушин аст. неда охир ақаллан медонистанд ки падараш ҳастам. ҳамона барои актёр як хушӣ аст. вақте ки як бор роли асосӣ мекунанд, баъд роли метиҳанд ки рамзӣ ё ту наметобӣ, بعد یکونجا میگه که من پدری هم من بازی کردم، پدری در جای معلوم نیست. برای یگان برو از کارگردان پرسید که چرا صحنه شما رو قیچی کردن یا این نقشتون کمتر است؟ نه عموما خیر من نپرسیدم، حتی برای که فکر کردم که همین خیلی لازم بوده است. همونو شاید زیادی بودن یا که شاید که همون فکر کردن که رمزی باشد، وقتی که رمزی شد علاقه باید عموما نتابادم میشه در اون فیلم، معلوم نباشدم کی است. شاید این خیلی ممکن است. این فکری رئیسور برای من بحث نکردم، برای این هیچ نگفتم. маълум гардид ки саҳнаҳои модари Нушину Искандар яъне дӯстдораш идома доштаанд, аммо аз чӣ бошад ки коргардон аз ҷой додани онҳо дар хатти сюжа даст кашид ва ҳамин тавр чеҳраву достони Искандар то имрӯз мармуз боқӣ мондааст. аммо агар нақши Қодирро бозӣ мекард, мо дар борааш чунин намегуфтем, зеро ӯ яке аз номзадҳои асосӣ барои ин образ буд. در حقیقت وقتی که منو تکلیف کردن گفتن که در نقش قادر یکی از رول‌های اساسی فیلم بسیار عجیب بود. سناریو هم خوندیم، با من بسیار معقول بود. خیلی از خرسندی راست پریدیم. دیگه بعدتر گفتن که نه شما با نقش دیگر شروع نقش دیگر میدیم و این نقش دیگر شخص بازی میکنن. انا همین خیلی حادثه شد. Искандар ҳоло ҳам бовар надорад ки тақдири қаҳрамонаш ба ин навъ анҷомид. هر وقت یک فیلم نشون میدن، هر وقت من انتظارم که حال همون صحنه یکی نشون میدن.
саҳнаҳои буридаш яке ҷои мондагие ман надидам гуфта тамошо бикунем нест. аз 30 сол аст ки шумо намебинед? Не. ту худатро содаву бегуноҳ мегирӣ. ҳозир ман сода нестам. он вақт гапи дигар буд. савдое ки аз содагӣ ба сарам оварди танҳо маро пеши мардум рӯсабил мекунад. вале ман дигар барои чунин падареро намехоҳам. не, кӯдаки ман номи бепадариро намегирад. мувофиқи хатти сюжа рафти воқеаҳои филм дар солҳои 60-70 сурат мегиранд, замоне ки дар аксар минтақаҳои аҳолинишини кишвар бори аввал хатти барқ гузаронида мешуд. аз ин рӯ барои падид омадани ҳунармандон бо сару либоси мувофиқ ба давру замон дар солҳои 90 ҳам таҳиягарон мушкилӣ доштанд. Оча! Чӣ гап аст? Як бор иҷа биё. лекин хуб меҳнат кардем, рости гап. Реквизит, костюму, хай костюму, либоса ман ҳаминҷа дӯхтагӣ будам цехова барои нӯшин, барои мусаввар. Лекин ҳамин хел шуд ки рафта қишлоқ дидем ки либосо муносиб намебиёд. аммо наметонем, массовка ҳаст ки актрисаимон дарунаш ба дарод ки нафаҳмем ки ин актриса. ҳама як хел чизое мегифтем, лекин асосан ҳамаш ман инҷива цех ба тоҷикфилма дӯхтагиям. яъне сару либос фақат барои ҳунармандони асосии филм омода мешуд. мардуми маҳаллӣ бошад бо сару либоси худашон ба майдони сабт меомаданд. барои ҳамин бо онҳо таҳиягарон он қадар мушкилӣ надоштанд. агар пайдо кардани куртаи чакам барои сабти саҳнаи тӯй осон афтида бошад ҳам, аммо қарори осон набуд, чунки чакани хатлонӣ бо расму русум ва сару либоси тӯёнаи мардуми шимол он қадар мутобиқат намекард. баъд фикр кардем биё ҳамин чакана гирем. баъд чакана ассистент аким куҷо овард, ақишлоқ рафта ба фикрам аз койлоб оварда ки ҳамон куртая овардану пӯшондем. фарқ намекардем, лекин ман медонам, аз таърихи либос медонам ки ин курта ҳаррӯза курта нест. як бор тӯеба мепӯштанд вақте ки домод арӯс аспа мешинонд, рӯймол болова, чакан, боли чакан бо ҷома мепӯштанд, мунисак ҳамона мебурданд. баъд баъди чил арӯс баъди чил уже дасташ ба ҷороб мезад кор кунад. ҳамона тах када сандуқ ба модари ман ҳамин хел дошт. тарафи хуҷанд куртае ки дасткати вай кадагӣ будам. хотираҳо аз сабти филм хеле зиёданд. ҳоло яке аз онҳоро Нушин Самадӣ барои мо қисса мекунад. ман гуфта будам ки масалан равиши хоси амаки Сайф масалан бисёр дилнишин буд ва мада бисёр хуш меомад ки вақте ки худи онҳо дар онҷа будану назорат мекарданд ва худи онҳо мара мефаҳмонданд ки мо дар бораи чӣ сабт мекунем, Нушин бояд чӣ гуна бошад ва бояд гуфт ки то ҳатто номи худ ман дар онҷа гузоштам ба хотире ки ман роҳаттар бошам. агар шумо хонда бошед дар китоб номи чӣ мегӯянд қаҳрамони асосӣ Робия аст ва баъдан исми худмам гузоштам ба хотире ки ҳар вақте ки мара садо мекунанд ман рӯ бигардонам ва вақте ки мара як чиза мефаҳмонду ва ман ба таври хурда мекардам ӯ ҳамаро ором мекард ки аҳамият надиҳед, аҳамият фақат сабт кунед. ва як ҷое буд ки ман бояд хоб бо шумо ва мара модарам садо мекунад ва ман бояд бедор шавам ва ман хоб дар ҳақиқатан хобам бурда буд ва вақте ки номаш шунидам гуфтам худои ман бояд мехестам ва вақте ки аз ҷом хестам бо тарс ишора шуд ки ором. яъне ки сабр рафта истодааст, ҳафталаб бале ба роҳат бош ва чӣ тавр ки ба худат хуш меояд ҳамонтори рафтор кун. Нушин бачам бихез Қодир пешт омадай. Нушин Нушин бихез Қодир пешт омадай. бихез дарав ки бачам бихез. саҳнаи ҷолиби дигари филм ба даруни танӯр афтидани Нушин мебошад. бисёриҳо то имрӯз аз чӣ гуна сабт шудани ин ҳолат пурсон мешаванд. аммо чуноне ки мегӯянд, сухан аз даҳони Луқмон хуш аст. дар ҳақиқатам ман ба
дар он чагдон меафтам. Табиғи аст ки дар он чагдон курпача мондагӣ буд, баъзе чизҳои мулоим мондагӣ буд ки масалан ман зарб нахӯрам, вале зарбҳо хӯрда шуда будам, ба хотире ки баъзан вақт ҳисоб намегирифтем лабои тануру чагдона ва бале ва зарб мехӯрдем, вале табиғӣ буд ки ман дохилиҳо алтида будам. бо сар афтиде? Бале, бо сар. Аз сар ҷароҳат бардошт? Бале. Ҷароҳат набуд, зарб буд, зарбои сабук нисбатан. Дигар кор нарам, китоб бихонам. Ҳамин хел ба ҳамин дараҷаи хонда буд ҳамин китобҳоро ки то ҳамин синфи ҳаштумиша. Ҳамин библиотекаи ҳамин мактаб зад ягон китоб намонд. сайф раҳимзоди афардӣ дарк намуд ки агар гаҳвораи тақдирашро наҷунбонад ба фатҳи қуллаҳои баланд муваффақ нахоҳад шуд. барои ҳамин аз ҷавонӣ муҳити деҳаро тарк кард ва барои ба мақсадҳои бузургаш ноил шудан аз ёвари чойхоначӣ то ба раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расид. дар ин байн хизматҳо ва талошҳояш қиёснокарда нест, аммо дунёи сайф раҳимзоди афардӣ барномаи тамоман алоҳида мехоҳад. фақат ҳамин ки ӯ нақша дошт филми дигари худро дар жанри тахайюлӣ рӯйнавор биёрад, аммо тири нохалафи душман орзуву нақшаҳои ӯро ба хок бурд. худ қурбон шуд, лекин эҷодиёташ мағлубнопазир аст. хизматҳои шоёнаш дар самти телевизион ва радио, мусиқӣ, рассомӣ, нависандагӣ ва коргардонӣ ном ва мақоми ӯро ҳамеша вирди забон нигоҳ медорад. пас то даме ки синамо, адабиёт ва телевизион аст, сайф раҳимзоди афардӣ ҳамеша бо мост.